ғамхорӣ дар ҳаққи ятимону маъюбон, оилаҳои камбизоат, шахсони ниёзманд ва дастгирии онҳо дар сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумлаи самтҳои муҳим буда дар тамоми қаламрави мамлакат гурӯҳҳои зикршудаи аҳолӣ аз ҳар як иқдому ибтикори хайрхоҳона ва инсондӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳраманд мегарданд. Дар пайравӣ ба чунин иқдомҳои хайрхоҳона ва дастгирии дастуру супоришҳои роҳбари давлат, соҳибкорону шахсони хайрхоҳу саховатпеша низ саҳмгузорӣ намуда дар арафаи иду ҷашнҳо ба шахсони ниёзманди аҳолӣ дасти кӯмаки худро дариғ намедоранд. ҷиҳати дастгирӣ намудан аз сиёсати халқпарваронаю инсондӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, маъмурияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди диёри Турсунзода тасмим гирифта дар арафаи соли нави мелодӣ ба зиёда аз 50 нафар кӯдакони ятиму бепарастор ва оилаҳои ниёзманди шаҳри Турсунзода тӯҳфаҳои идона ва сару либоси гарми зимистона тақдим карданд. Дар ин рӯзи хурсандии кӯдакони ятиму оилаҳои ниёзманд, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода иштирок намуда, ҳангоми суҳбат با آنها ابراز داشتند که این غمخوری‌ها نسبت یتیمان و عائله‌های کمبزاعت پیش از همه دستگیری از دستور و سپارش‌های پیشوای ملت است که دائم در برآمدهایشان تاکید می‌کنند که به این قشر جامعه همه وقت توجه خاص ظاهر کرده شود، زیرا آنها هم یک جزء جمعیت امروزه تاجیکستان عزیز هستند. имрӯзҳо дастгирии ҳамишагии ҳукумати кишвар ва ғамхории нисбати ятимони бепаросторон ва оилаҳои ниёзманд зери таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар пайравӣ ва иқдомҳои инсондӯстонаю халқпарваронаи роҳбари давлат аз ҷониби маъмурияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд диёри Турсунзода ба зиёда аз 50 нафар ятимони оилаҳои камбизоат тӯҳфаҳои идона тақдим гардида, барои онҳо дастурхони идона ораста шуд. мо чунин иқдомҳои хайрхоҳонаро минбаъд низ идома медиҳем. дар баробари тақдими тӯҳфаҳо барои аҳли ҷамъомадагон дастархони идона ороста шуда барномаи фарҳангӣ баргузор гардид. маврид ба зикр аст ки дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии ятимону бепарасторон, маъюбону барҷумондагон, оилаҳои бесаробон ва ниёзманди ҷомеа мавқеи меҳварӣ дошта, таҳти ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд.